Кардане ма Мастер Исмаил, салом алейкум, ака. Тра мо хеле солисти реп, ӯ репери кӯҳна мегуфтем, уважать мекардем. Ма ту да як савол бутам. Ма ми ози дари хона рафтам, тахтах кардам. Ака, биё, мара сум тема, студияи кестам. Нарафтам. Студия ту рафтам, ки мара бесум запись кар. Нарафтам. И агар мерафтам, братан, сумам намедодӣ, бесумам записам намекардӣ. И агар бесумам запись мекардӣ, сад ҷо да овозам мекардӣ. Э, ма чон меоям, бесум медонам кварията шумора. Ту мегӯ, ки реп бачаи ма, дар тай видео каналат нависа, ки то вақте ма дар реп ма хелиёра раҳ наметум, хеле гапҳо буган. Ту, братан, дар чиҳо задиватат кард ё ки талхатон мекунад, ки мадам миллион омадеста? Не, ҳамун 3-4 ҳазор рубле ки омада, ки фура биё бигиршон, братан, киви каштока бо нишон метам, биги ҳамун сумаво, хеле криса нашин, дилто назана. А бача мардак ҳастен ё ки не ҳами шумо? Ту мегӯй, ман хелиёра дар реп раҳ наметум. Рептиҷи, братан, 1 сомонӣ мегира, айноми вес реп гап мезана.